Салому алейкум бародаро. Ина як радиат назди мо плитаи сенсорӣ омад. Нигоҳ кунед. Як чиз мефаҳмонам, ҳамин кора ҳатман кунед. Баъд мо як чиз дигарро нишон медиҳем. Ҳамин плитаи сенсорӣ ки ана чӣ хеле шидаги, чӣ хеле кушодаги анша, баъд чӣ аҳвол гирифтор шудаги нигоҳ кунед мефаҳмед. Инами болтоша кушоде ку и хеле ҳеҷ вақт набардорш. Инам хеле. Боз мо як видеоро баъд нишонтон метиҳам. Бинем, баъд мефаҳмед ки гапи ма чӣ маъне дорад. Вақте кушоде чапанаш кун. Чапанаш кун, баъд бикушо ки мисол ина нигоҳ кун, инами ана ки нигоҳ кун гапи ма. Як шурупи дигаш мондай, оз ина ба гапи ма мебиёед, нигоҳ кунед. Хитона мисол расходона калон накунед. Инам сои баш. Инам хеле кушод. Гирифт ҳам хе бардош ҳаминҷара. Нигоҳ кун. Спирале ки 70 сомон нарх дора, зад ҷазирш кард. Ина диден? Инам спирала зад ҷазир кард. Инам хеле мебардори, ҳами полни ҳамиё меғалта. Ина ҳичи қувват надора. Баъд дидим вариант бачаҳо. Регулятора дидестен? Ҳами через регулятор кардаги. Через чӣ не? Мисол плата, и хеле чизо қатъи не. Ина бародаро тамошо кунед. Ина спирале ки мисол зарал шудагия, нигоҳ кунед чӣ хеле. Барои ҳамин кори шумо ҳам накунед, ҳам хе чида мисол гирифтор накунед. Ина бе платаҳай сенсорни. Хоб ира сабират мекунем, соҳибида нишон медиҳем. Ана схемаш агар битонед фаҳмида, бародаро да нависен. Дарсошам мепартонтон бинед баша. Саломат.